Yo китоби дарди ман ва ин саҳифаи охири солай, саҳифаи занги охир, хатмкунандои имсол. Занги охиртон ба карантин буд чӣ? Беам синфм занги охир шида ки ман мондам хонада бояд намебидим ку занги охиронда орзуҳои 11 сол кадама вирус нобуд кад не ки охир занги охир ҳатмин ҳич шидак ҷаҳонда кош мемонда на қалан саҳнаи мактабда озод хайри хуш мекард маълимави талаба ози вайберда менависим маълима монда мағоратгар мешидим мара маълим намонда устод туйчиев гузаштак маълими адабиёт бидагане мардаки хоксор биди ба эҳтиёт бид мора карантин кадаги янай ҳамун рӯзай занги охир намеша меган ҷигаро месӯза аттестата нагирифта накада хайри хуша кошки иҷозатам битан синфи 11 бишам бибиром випускники да духтари амрам қатӣ гуфтим то мактаба мерам мошини акам қатӣ гилгил даста қатӣ сурат гира қатӣ неки нашида афсус мирд орзуҳои мактабӣ омо ошиқ бидим нагуфта гапои ошиқӣ маэма шуқаи маможет дига набинима кираҳо ҳуй шаванд ман меравам корковӣ мумкин интизорам нашай ту бирай ёрёбӣ мактаби пирай талабамон чанд қашидай кафтарай на бӯи талабай на бӯи китоби дафтарай ба ҷои кайфиёра мактабета чок шидай меган то соли дига ҳамада ҷавоб шидай худо соли дига яке наравай ва бо мактаб намехонам ба дига додарои мо натури бад дизд ё банги хулиган мешан дар хонае шиштана додаро гаранг мешан бирав вирус ки ба омадан чанд хатар дорӣ ясл фава номит қатъи ҷаҳона зарар додӣ гирифти аймо соли хониш давоми таҳсила айзан безан кад вирус ғарибое зангира мамани омӯзгорай мега талабон дазиқи мара ҷанг мекунам мебинам а бенаморникум агане ба чашм мега ай берун омада бошӣ маҷбури дастода спирт бигирӣ ву пошӣ дунё бӯи алкогол кадестаи мо хид надорем берим биромаданда ранге ки калид надорем трек бахшида ба кулли мактабачаҳои тоҷикистон ва хатмкунандаҳои амисола ки таваллудошон 2002 ки тақдиршонда ҳамин чиз буда ки занги охиршон ба карантин буд шавад.